тамошобинони азиз, мухлисон ва ҳаводорони варзиш, шуноде ки медонед давоми 3 рӯз дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе нахустин мусобиқоти Гранд Слам оид ба ҷудо баргузор гардид ва воқеан дар сатҳи хело баланд роҳандозӣ шуд мусобиқаи мазкур. Мо бошад фурсат дорем ки бо директори генералии Федератсияи байналмилалии ҷудо Влад Маринеску роҷеъ ба мусобиқаи баргузор гардида ва мавзӯи атрофи он суҳбате анҷом намошем. ҷаноби Маринеску ба Душанбе ба Тоҷикистон хуш омадед. Тавре шунидам шумо дар Душанбе дар навоҳии назди шаҳрӣ чанд ҷойро дидан кардед. Тоҷикистон чӣ гуна аст? Душанбе барои шумо чӣ гуна аст? таъссуроти шумо? ташаккури зиёд барои даъвати меҳрубонона. аз омадан ба шаҳри зебои Душанбе дорои мардуми самимӣ хеле хушҳолам. ба ҷуз аз шаҳр, Тоҷикистон дар маҷмӯъ ба ман таъссуроти нек бахшид. на танҳо аз он сабаб ки шумо 98% нерӯи барқи худро аз об истеҳсол мекунед ва қувваи сабз доред. шумо кишвари сабзи рақами 1 дар ҷаҳон ҳастед. хӯрокҳо бениҳоят болаззатанд. ман ҳис мекунам ки дар 2 рӯзи охир чанд килограмм фарбе шудам. меҳмоннавозии халқ аҷиб аст, аммо муҳимтар аз ҳама ман фикр мекунам он чизе ки комилан беназир аст, қувваи одамон мебошад. ва ҳар боре ки ба ин ҷо меоям, ман варзишгоҳҳои пур ва ҳаваси мардумро мебинам. на танҳо варзишгарони тоҷикро мухлисӣ мекунам, балки аз тамошои рақобатҳо ипонҳои зебо ҳаловат мебаранд. ҳар кас воқеан эҳсос мекунад ки мардуми ин сарзамин одамони хушбахти дорои маданиёту анъанаҳоянд. албатта мардуми мо ҷудо ва дигар намуди гӯштинро дӯст медоранд. чӣ тавр Гранд Слам ба Душанбе омад? ин саволи хеле хуб аст ва воқеан шабакаи телевизиони шумо дар ин таҳаввулот сами бузург дорад. ман хеле шодам ки аз соли 2016 мусобиқаҳои Федератсияи байналмилалии ҷудо дар шабакаи шумо пахш мешаванд ва мо шарик ҳастем. мехоҳам албатта қайд кунам ки ман муддати тӯлонӣ бо директори телевизиони варзиш Парвиз Нуриён кор мекунам. ин шахсест ки на танҳо барои халқи кишвар заҳмат мекашад то онҳо варзиши дӯстдоштаи худро тамошо карда тавонанд. инчунин шахсе дорои касбияти баланд аст. одамони зиёд ҷалб гардид барои ташкил ва баргузори яке аз мусобиқаҳои тури ҷаҳонии ҷудо дар Тоҷикистон ва Гранд Слами Душанбе дар тамоми дунё ягона мусобиқаи ҷудо аст ки сар аз марҳилаи муқаддамотӣ дар телевизион ва ютуб пеш аз марҳилаи ниҳоӣ пахш мешавад. ва ман бояд бигӯям, рӯи ҳамаи ин кори калон президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоил Маҳмадзоид меистад. аммо таъкурсӣ нуқтаи ибтидоӣ бешубҳа пахши ҷудо буд ва хеле ҷолиб буд, зеро бори аввал дар ёд дорам ки Парвиз расмеро аз мусобиқаи ҷоми президенти Тоҷикистон ба ман нишон дод ва ман дидам ки мардум чӣ қадар зиёд омадаанд барои тамошо. ва на танҳо ҷоми президент, балки дар мусобиқаи гӯштини миллӣ мардум дар болои теппа ҷамъ шуда лаззат мебурданд ва тамошо мекарданд. мо дарҳол фаҳмидем ки он ҷои хубе барои гузаронидани чорабиниҳо хоҳад буд ва хушбахтона имрӯз мо ба сатҳи Гранд Слам расидем, ки сатҳи баландтарин аст. ҳоло фикр мекунам ки бисёре аз шумо дидед ки чӣ гуна мардуми тоҷик ҷудо, гӯштин ва дигар намудҳои варзишро дӯст медоранд ва бахусус чунин мусобиқаҳои сатҳи баландро хело қадр мекунанд ки дар Тоҷикистон гузаронида мешавад ва бахусус чунин мусобиқоти сатҳи баландро ки дар Тоҷикистон гузаронида мешавад хеле қадр мекунанд ва ба шарофати IGF ки рухсат доданд Душанберо аввал ба барномаи Гран При баъдан ба Гранд Слам дохил карданд, мо дар ҳақиқат инро қадр мекунем. навсозӣ аз Гран При ба Гранд Слам суратбахштарин навсозӣ дар таърихи ҳамаи федератсияҳои байналмилалӣ ё федератсияи миллӣ буд. чаро ин тавр шуд? байни баргузории нахустин Гран При ва нахустин Гранд Слам дар Тоҷикистон дар Душанбе вақти зиёдро нагирифт. 1 сол Гран При бори аввал ва соли оянда фавран Гранд Слам. чӣ тавр рӯй дод? ин рӯйдоди беназир аст. шумо медонед ки одатан дар як кишвар вақте ки шумо ба сохтани ҷудо шурӯъ мекунед, шумо ибтидо бояд пойгоҳи пайравон, мухлисон ва варзишгаронро бунёд кунед. сатҳи Гран При аввалин мусобиқаи ҷаҳонии ҷудо мебошад.
гранд-слам вақтест ки шумо ин ҷомеаро бунёд кардаед ки одатан 20 сол ва 30 солро мегирад. барои пур кардани варзишгоҳҳо бо мухлисони ашадии ҷудо, омода кардани ҷудокорони ҳирфаӣ вақти хеле тӯлонӣ лозим аст. аз нуқтаи назари техникӣ, гран-при ба гранд-слам албатта технологияи бештар, ҷалби одамони бештар ва дақиқияти бештарро талаб мекунад, зеро варзишгарони сатҳи ҷаҳонӣ ва ситораҳои ҷудо меоянд. пас дар ин ҷо мо беҳтарини беҳтаринҳо дорем. мо имрӯз финалро бо иштироки Теди Рейнер муқобили ситораи маҳаллии ҷудо Темур Раҳимов дидем, ки он ба китоби ҳикоя монанд аст. рақами як радабандии ин вазн муқобили нобиғаи ҷудо. With Teddy Riner against the local favorite, which is like a storybook. He's a former top one against currently top one in this He is ring. the number one judoka in all of the history in terms of titles. 11 вай аз рӯи унвонҳо дар тамоми таърих рақами як ҷудо аст. 11 маротиба қаҳрамони ҷаҳон. ин аҷиб аст. аммо ин варзишгарон ба душанбе омаданд. маънои онро дорад ки мо бояд онҳоро дар тамоми ҷаҳон нишон диҳем, чун ҳама мехоҳанд қувваозмоиҳоро тамошо кунанд. пас шумо бояд боварӣ дошта бошед ки шарҳ омадааст. хушбахтона мо ба тамоми мардум дар Федератсияи Миллӣ ҳамкории хеле хуб дорем, ки албатта аз ҷониби президент пеш аз ҳама дастгирӣ карда мешавад. мо аз ҷониби ҳукумат дастгирии бузург дорем. мо хеле хушҳолем ва хеле шод шудем ки раиси шаҳр Рустам Эмомалӣ низ дар ин ҷо ҳаст ва варзишро дастгирӣ мекунад. шумо қобилият доред ва онро нишон медиҳед. аммо муҳимтар аз ҳама, чаро ба чунин як чорабинии бузург сармоягузорӣ кардан лозим аст? сабаб ба ин ҷо омадани мо чист? чаро мо ин корро карда истодаем? ин саволест барои шумо. чаро мо дар ин ҷо ҳастем? Why are we doing this? This is a question for you. Why are we here? чаро мо дар ин ҷо ҳастем? пеш аз ҳама гранд-слам як мусобиқа аст. пас он барои мардум як вақтхушӣ мебошад. вақтхушӣ барои мардум. одамон ба ин ҷо меоянд то ҳунарнамоии хуби ҷудочиёни беҳтаринро тамошо кунанд. маҳз барои эҳсоси хушбахтӣ, дуруст? барои эҳсоси ҳавас ва нерӯ. ин натиҷаи мусобиқа аст. аммо натиҷаи навбатӣ ин аст ки ҳамаи кӯдаконе ки ситораҳои ҷудо ва варзишгарони дӯстдоштаи худро тамошо мекунанд, мехоҳанд бо варзиш машғул шаванд. онҳо мехоҳанд бо ҷудо машғул шаванд ва ин барои зиндагии онҳо чӣ маъно дорад? барои он ки онҳо солим бошанд, таҳсил кунанд, аз ҷиҳати ҷисмонӣ, рӯҳӣ, иҷтимоӣ тавоно бошанд ва дар ниҳоят ба беҳтар шудани ҷомеа ва беҳтар шудани дунё саҳм. барои ҳамин мо ин корро пеш мебарем. эҳтимолан аксари онҳо варзишгарони касбӣ намешаванд, аммо ҳадди ақал барои солимии рӯҳу тан машқ мекунанд, ки ин аллакай хуб аст. пас мухтасар дар бораи ҳамкории IGF ва Федератсияи ҷудои Тоҷикистон. шумо эҳтимол дар оянда дар Тоҷикистон чиро бунёд карданӣ ҳастед ё чӣ нақшаҳо доред? We're coming back for the Junior World Championship. That's going to be amazing later this year. мо ба чемпионати ҷаҳон байни наврасон бармегардем. 119 years old. он ҳамчунин бори аввал дар кишвари мо хоҳад буд. In your country. This is ин дар охири соли равон аҷиб хоҳад буд. ҳамин тавр шумо чемпионати ҷаҳонии худро барои ҷавонони то 19 сола хоҳед дошт. 19. So that'll be later this year. ҳамин тавр ин дар охири соли ҷорӣ хоҳад буд. мо мехоҳем хеле зид кор кунем. албатта имкони шуғли бештари кӯдакон ба ҷудоро фароҳам оварем. ҳамин тавр дар мактабҳо толори машқи ҷудо кушоем. мо дар якҷоягӣ бо федератсия, бо президентиён, бо шаҳр ва бо дигар ҷонибдорони иқдом барои омӯзонидани ҷудо ба кӯдакон кор карда истодем, то ки дар оянда наврасон солим бошанд. мақсади мо на танҳо барои омодагии варзишгарони касбӣ аст, дар тарбияи насли солим мебошад. ва ман боварӣ дорам ки агар мо бо мурури замон муваффақ шавем, кӯдакон имкони рафтан ва иштирок кардан ва омӯхтанро доранд. оё шумо пешгӯӣ карда метавонед ки кай душанбе метавонад мизбони чемпионати ҷаҳон байни калонсолон Of гардад? course, I know that албатта ман медонам ки яке аз шартҳо барои баргузории чемпионати ҷаҳон андозаи муайяни макон аст. and we're very happy to ва learn. мо аз фаҳмидани он хеле шодем ки воқеан лоиҳаи хубе дар роҳи сохтани як макони сатҳи ҷаҳонӣ барои варзиши бузург вуҷуд дорад. маконе ки ба талаботҳои байналмилалии ҷудо ҷавобгӯ бошад. And judo is a sport that can do that. Judo is a sport that can ҷудо як намуди варзишест ки метавонад барои 50 000 тамошобин мувофиқ бошад. ҳамин тавр ман интизорам ки дар соли оянда мо дар бораи имкони ба ин ҷо овардани чемпионати ҷаҳон хабари хуш хоҳем дошт. бо варзишгарон суҳбат кардам, чоҳаи онро дирӯз бо кӯдакон семинар гузаронд. соя даст мегузошт. was doing a seminar with children yesterday and signings. ман дар он ҷо будам.
ва ман аз оно пурсидам: шоҳе, эҳсоси ту дар бораи душанбе чӣ гуна аст? Ӯ ба ман гуфт, ки ин ҷо мӯъҷиза аст. Ин шаҳри зебо ва тоза аст. Мардум накӯ ҳастанд ва онҳо ҷудоро сахт дӯст медоранд. қариб ки ҳамаи компонентҳои лозима барои мизбонии чемпионати ҷаҳон мавҷуданд. пас мо метавонем бовар кунем ки он ба зудӣ рӯй хоҳад дод. Ман 5 сол мегӯям, ҳа. дар 5 соли оянда. ин ҳам барои мо вақти хуб аст. хуб шумо аз тамоми лоиҳаҳо ва ҳамкориҳо байни федератсияҳои миллӣ ва IGF огоҳед. дар давоми ин сол ва дар доираи мусобиқаи Grand Slam IGF ба Федератсияи ҷудои Тоҷикистон чӣ гуна кӯмаки молиявӣ расонд? мо албатта бо имкони тавлиди арзиши хеле баланди ВАО аз нигоҳи намоён дастгирӣ мекунем. махсусан одамони тамоми ҷаҳон аз ин мусобиқа. ман боварӣ дорам, ки шумо дар ин рӯзҳо Евронюзро тамошо кардаед. мутаассифона не. барои мисол, агар шумо Евронюзро тамошо кунед, дар 190 кишвари ҷаҳон бо 17 забон Grand Slam душанбе намоиш дода мешавад. шумо метавонед ҳамарӯза рақобатҳоро бубинед. блоки махсус дар барномаи ахбор. дар намоиши хабарӣ 3 дақиқаву 30 сония дар ҳар нашр давоми рӯз мо шаҳр ва зебогоии онро таблиғ мекунем. мо ба тамоми дунё чорабинӣ ва шаҳри баргузории онро муаррифӣ мекунем, ки бевосита Федератсияи ҷудои Тоҷикистон метавонад онро бо мақсади тиҷоратӣ истифода барад. намоиш ва инъикоси васеъи мусобиқот бениҳоят муҳим аст. чаро мо чорабинои варзиширо ташкил мекунем? он чизе ки мо дар аввал гуфта будем. натиҷаи ин чорабинӣ ҳоло дар саросари ҷаҳон садҳо миллион нафар душанберо мешиносанд. ва тавассути таблиғи худ мо ҳам наворбардорӣ мекунем. мо пештар дастаи худро ба ин ҷо фиристодем, то на ин ки ҷудо, балки шаҳр, мавзеъҳои зебои онро, қайиқронӣ, аспсаворӣ, хӯрокҳои миллӣ ва ошпазиро ба навор гиранд. ҳама ҷолибиятҳои махсусе ки шумо пешкаш мекунед, мо онро дар ҳама ҷо фаъолона тарғиб мекунем. Евронюз танҳо яке аз мисолҳост, аммо мо чунин дар саросари ҷаҳон пахши мустақим дорем ва натиҷаи он албатта ба вуҷуд овардани таваҷҷӯҳи мардум ба ин кишвар аст. мо дар ин ҷо 400 варзишгар, аниқтараш 390 варзишгар дорем, ки аз 64 кишвар бо даста, бо кормандон, мураббиён ва мухлисон омадаанд. тавре ки шумо мебинед, вақте варзишгарони хориҷӣ рақобат мекунанд, садои мухлисони онҳо низ шунавида мешавад. тасаввур кунед, аз лиҳози иқтисодӣ ҳар мухлисе ки ба ин кишвар меояд, харҷи маблағ мекунад. харидани тӯҳфаҳо, хӯрдани хӯрок, гирифтани чизе ба хона ва истодан дар меҳмонхонаҳо ва тарабхонаҳо ва ҳама чизи дигар. васоити ахбори оммат таъсири иқтисодӣ муҳим мерасонад. аммо ман фикр мекунам, ки аз ҳама арзишманд ин аст, ки ба варзишгарони тоҷик саҳнаи ҷаҳониро низ бидиҳем ва худро барои мусобиқаҳои бозам бузургтар омода созанд. агар шумо дар бораи дигар паҳлӯ фикр кунед, варзиш пулест барои ваҳдат ва сулҳ дар тамоми ҷаҳон. варзиш пок аст. шумо мардумони тоҷ ҳастед. тоҷик маънои тоҷ дорад, дуруст? бале, албатта. ҳамин тавр дар ин ҷо ҷамъ овардани ҳамаи варзишгарони беҳтарини дунё имкон медиҳад, ки варзишгарони маҳаллӣ эҳсос кунанд, ки ин чӣ гуна аст. ба медалҳои қаҳрамонии ҷаҳон умед бастанд, ба бозии олимпӣ умед бастанд. ин хеле душвор аст, ки чӣ қадар вақт мо бояд ва аз тамоми нуқтаҳо ва манфиатҳои гуногун гузарем. ба ғайр аз ноу-хау, дастгирӣ ва ифшо, мураббиён ва барномаҳои мактабҳои ҷудо. IGF, Федератсияи ҷудои Тоҷикистонро яке аз шарикони муҳимтарин мешуморад. на танҳо аз сабаби ҳамкорӣ дар ташкили чорабиниҳои бузург, балки инчунин аз сабаби манфиатдор ба таълим додани кӯдакон бо ҷудо, то шумораи пайравони ин риштаи варзиш бештар гардад. аммо ҷаноби Маринеску, оё шумо фикр намекунед, ки мусобиқаҳои IGF ва ҷудо дар муқоиса бо бокси ҳаваскорон, мусобиқаҳои футбол ва ғайраҳо маблағи хеле кам доранд? оё фикр намекунед, ки дар оянда шояд мардум аз сабаби кам будани маблағи ҷоиза дар мусобиқаҳо майли ҷудокор шуданро аз даст медиҳанд? онҳо зиндагӣ доранд, бояд ақаллан пул кор кунанд, зеро харҷ мекунанд, ба худашон бисёр сармоягузорӣ мекунанд, то дар оянда аз он чизе ба даст оранд, на танҳо медал. ин саволи хеле хуб аст ва албатта дар охири рӯз мо ҳама дар бораи он ки чӣ мехӯрем, дар куҷо хобем ва ба куҷо меравем гап мезанем. пас ин хеле муҳим аст. дар байни ҳамаи намудҳои варзишҳои олимпӣ, ҷудо яке аз мукофотҳои калонтарӣ медиҳад. дар ҷаҳон дар сегонаи аввал аст.
аммо ман онро бо варзишҳои маъмулӣ муқоиса мекунам. ман аз варзишҳои олимпӣ гуфтам, танҳо барои оғоз кардан. Он чизе ки шумо бояд донед ин аст ки мо бо IGF дар роҳи тағйироти калон ҳастем ва танҳо барои ба шумо каме аз таърих мегӯям, ки ба назари ман хеле муҳим аст. Президенти мо Мариус Визер аст. Мариус Визер соли 2007 президенти Федератсияи байналмилалии дзюдо шуд ва мо дар он давра дар 2 сол танҳо як мусобиқа мегузарондем. Тамом, дигар ҳеҷ чиз. Тасаввур кунед, эҳтимолияти ба даст овардани ҷудочии он давра ягон маблағ, умуман аксарияташ маблағ ба даст намеоварданд. Дар соли 2009 мо сафари ҷаҳониро бо 12 чорабинӣ, 12 имконият оғоз кардем ва мукофотпулӣ таъин намудем. Ин иқдом бо ташаббуси ҷаноби Визер буд, ки мукофотпулӣ дода шавад. ҳоло 22 маротиба дар сафари ҷаҳонии ҷудо барои дарёфти ҷоиза ҳангоми иштирок дар чорабиниҳо вуҷуд дорад. Ман 1 миллион фоиз бо тамоми дастаи мо бо шумо розӣ ҳастам. Мо бояд сахттар кор кунем, то сарпарастони бештар пайдо намоем, дастгирии бештар пайдо кунем ва мукофоти пулиро дар ҷудо зиёд кунем. азбаски ман фикр мекунам варзишгарони ҷудо заҳмати зиёд мекашанд то дар ин ҷо бошанд. онҳо дар як рӯз 3 маротиба машқ мекунанд, 7 рӯз дар як ҳафта. дур аз оила чизе мехостаашонро хӯрда наметавонанд, чунки бояд ҳолати ҷисмонии худро нигоҳ доранд. онҳо гирди тамоми дунё сафар мекунанд, рақобат менамоянд. рақибон кӯшиш мекунанд ки онҳоро зада афтонанд. дар қиёс бо дигар варзишҳо ҷудочӣ ҳадиақал бояд 5 нафарро мағлуб созад то ба финал барояд. онҳо сазоворанд ки маблағи зиёдтарро кор кунанд. ин яке аз ҳадафҳои асосии мо аст. Федератсияи байналмилалии ҷудо ташкилоти ғайритиҷоратӣ аст. ҳама маблағе ки ба даст меорем аз нав тақсим карда мешавад. барои рушд, барои сармоягузорӣ, барои мактабҳои ҷудо, барои лоиҳаҳои ҷудои барои сулҳ, ҷудо барои гурезаҳо, барои додани ҷоизапулиҳо ва мо бояд давом диҳем ин кори худро, чунки ҷудочиён арзанда ҳастанд. ба назари ман онҳо бештар аз ҳар варзишгари риштаҳои дигар аз ҳар як намуди варзиш сазовортаранд. хуб, IGF барои рушди ҷанбаи ташкилии мусобиқаи ҷудо дар бозиҳои олимпӣ чӣ гуна тағйирот ворид намуд? аз куҷо сар кунам? аз кадом сол? барои бозиҳои олимпӣ дар пеш истода ман фикр мекунам ки вақте ки шумо ба варзиш назар мекунед, аввалин чизи муҳимтарин ин адолат аст. дар ҷудо мо дар айни замон ҳамеша ҳар як қарор дорем, ба ҷуз ин ки дар ҳама ҷо пахш мешавад. ҳар як қарор пас аз баррасии қатъии комиссияи мустақили нозирон ва директорони доварон аст. онҳое ки амалҳоро бо ҳаракати суст аз 9 кунҷи гуногун тамошо мекунанд то бубинанд ки оё сухани довар дар роҳи татами дуруст аст. мо дар телевизиони байналмилалӣ сигнали баррасии комиссияи доваронро нишон медиҳем ва он чизеро ки онҳо мебинанд нишон медиҳем. он чӣ гуна технология аст? технология ба мо бисёр кӯмак мекунад ва мо технологияро таҳия кардем, аммо ҷудо як варзиш аст ки мо ҳама чизро нишон медиҳем. рӯзнома нест, варзиши барои танҳо шавқ нест. дар ҷудо агар шумо пирӯз шавед, ғалаба бояд дода шавад ва мо ҳуқуқи варзишгарро барои ҳамеша қарори одилона доштан ҳифз мекунем. ман намегӯям ки ин як нияти манфии довар аст, аммо ман ду чашм дорам ва шумо зуд ҳаракат мекунед ва ман ҳар кунҷро намебинам. баъзан фаҳмидан душвор аст ки оё вай вазари буд. мо дар финали Тоҷикистон чунин ҳолат доштем ки қариб як вазари буд ва ман дар паси комиссияи доварон нишаста будам ки онро бо суръати паст ва аз тамоми кунҷҳо баррасӣ мекард. он аз кунҷи боло вазари набуд, ҳаммо аз кунҷи пеш ба назар чунин менамуд ки ӯ имтиёз гирифт. ҳамин тавр доштани қобилияти дидани хеле хуб аз ҳама ҷонибҳо боварӣ ҳосил мекунад ки мо одилона ҳастем. ҳамин тавр ин як тағйироти муҳимест ки боварӣ ҳосил мекунад ки ҷудо ҳамеша одилона аст ва ҳама медонанд ки ҷудо кори хандовар нест.
و ما همه چیز را تفتیش میکنیم تا باوری حاصل کنیم که ورزشگر درست برگزاری کرده شده است. دوم این است که حسابها قبلا خیلی مرکب بود. حالا ما وزیر و ایپون داریم. همین طور قریب یک ایپون 50% یا بیشتر یا ایپون. بیشتر 4 نمود خودها وجود داشتند. و به مردم پیشنهاد کردند که گوش کنید، یوکو و کوکا نیز هست و در اصل این معنای آن را دارد که شما می توانید به قدری که می خواهید داشته باشید. ما ورزش را ساده کردیم تا آن آسان‌تر و دسترستر شود. در ایام پیش تنبیه شیدو نیز برای غلبه حساب می‌کردند که کمتر شیدو داشت پیروز می‌شود. اگر شما اهمیت دهید این که بیشتر شیدو دارد مهم نیست، با استثنای آن که دیسکوالیفیکاسیون نباشد. این سه چیز درباره ورزش است. وقتی که ما درباره آیتی گپ میزنیم، ما تلویزیون جودو داریم. ما یکی از بهترین سیستم‌های آیتی را داریم که در آنجا ما میتوانیم پیگیری کنیم و تحولات ورزشگر را از ثبت نام در اتاق تا اکریدیتاسیا تا نظارت وزن و راپورتایی که به مقابل کی مبارزه میبرد و سیستم جدول گرافیک زنده تلویزیونی پیروی کنیم. همین طور آیتی را در جای اول گذاشته همه را می توانیم اداره کنیم برای اداره کردن ریتینگ جهانی و آمار دقیق. و وبسایت شما خیلی اطلاعاتی است. در داخل وبسایت همه چیز را که به شما لازم است پیدا کردن ممکن می باشد. ما خیلی سخت کار میکنیم. از بس که ما میخواهیم این معلومات را پیشنهاد کنیم، شما میخواهید بدونید. این جالب است. همین طور از نقطه نظر ورزش من چند نکته را گفتم. از آیتی ما بالا هستیم. و سایت اخبار اجتماعی دسته ما پیوسته مقاله ها را نشر میکند. در شبکه‌های اجتماعی خیلی فعال. جودو تیوی لحظه‌های خنده‌آور هم دارد، در حالی که IGF جدی‌تر است. شما فرقیت را میبینید و بسیار چیزهای دیگر. خیلی خوب جناب مارینسکو، اگر ما موضوع را درباره IGF درباره جودو یک سو گذاشته به شخصیت شما گذاریم، چگونه شخصی که به صنعت محاربه‌های آمیخته و ورزش توپ آبی مشق کرده است در IGF در سازمان عمومی جهانی جودو کاتب گنرالی شده کار میکند؟ من ترجمه حال شما را آموختم، اما به هر حال به طور مختصر شرح دهید که چگونه شخصی که با MMA و توپ‌بازی آبی مشغول بود در جودو شخصی رسمی شد. من MMA مشق میکردم و 7 کرات قهرمان امریکا اوید به کاراته هستم. بله، من به قدرت ورزش باور دارم. من تمام عمر با ورزش مشغول بودم. شبهه نیست که ورزش یک طلبات کوینتسنتی است برای رشد انسان که میتواند خوشبخت باشد و توانا باشد و میتواند سهم گذارد. من این را در دل و در جانم احساس میکنم. When I finished the university, even during the university, I started working for President Marius Vizar when he was president of Europe, judo. And then after in the IGF, I had the privilege and the honor. وقتی که من دانشگاه را ختم کردم، حتی در دوام دانشگاه، من با پرزیدنت ماریوس ویزر وقتی که پرزیدنت جودوی اروپا بود کار کردم. And that gave me the ability to go to the events, to put the tatami on the floor. من شخص طالب بلندم که در این تحولات در پهلوی باشم. قید کرده بودم که ما در یک سال 12 مسابقه ها را به راه ماندیم و این به من امکان داد که به مسابقه ها روم، کامera ها را پیوست کنم، سیگنال تلویزیون را درست نمایم، همه چیزی را که در اینجا هست اجرا کنم. من خیلی خوشبختم که به من نوشتن یک کتاب، نوشتن دستورالعمل تشکیل و برگزاری مسابقه ها و به طور عمومی برآمد کردن در موضوع چرا جودو از دیگر رشته‌های ورزش فرق کننده است باور کرده شد. زیرا بار اول که من به جودو پیوستم در حال فهمیدم که این یک تفکر دیگر است. همین طور در کاراته بیایید بگوییم یک دیگر را میزنیم، آسیب میرسانیم. در جودو وظیفه اولین درجه شما محافظه کردن رقیبتان است، ضمن اجرایش اصولتان، تا باوری حاصل کنید که آنها با پشتشان میافتند، نبود است. محافظت رقیب به درجه عالی برآورده شده است. البته فرقت کلان در آن است که وقتی شما در جودو اشتراک میکنید
I do lots of martial arts. I like to play with all аввалин of як them. варзиш My аст ки personal арзишҳоро дорад. training for шумо physical дар бораи моҳрибои training. омехта ёдовар шудед. The judo ман for me is мма an машқ educational мекардам. pathway. ман хушҳол аз онам ки шахсан таҷрибаи ҳамаи ин соҳаҳоро дорам. ҷудо барои ман як роҳи таълимӣ аст. Usually in the training, you never give 100%. ва он чизе ки ман гуфтаниям ин аст ки вақте шумо бо касе рақобат мекунед одатан дар тамрин шумо ҳеҷ гоҳ 100% қувваи худро истифода намебаред. ҳамин тавр дар карате масалан вақте ки шумо ба рӯи ман мушт мезанед шумо 100% қувваи худро ба ман намезанед, шумо маро бо ними қувва мезанед. агар маро мушти сахт занед метавонам туро аз гавҳаракҳои чашм ва гӯшҳо бигирам. қоидаҳо ҳастанд. ҳамин тавр мо ҳеҷ гоҳ розӣ шуда наметавонем ки мо 100% қобилияти худро истифода мебарем. ва сабаби истифода накардани 100% қобилияти шумо боиси қаҳрамонии ниҳоӣ нест. қоидаҳо имкониятҳои моро маҳдуд мекунанд. дар ҷудо ман 100% кӯшиш мекунам ва шумо 100% кӯшиш мекунед. ҳамин тавр ман дар ёд дорам ки дар кӯдокам қувваозмоӣ мекардам ва касе маро партофт ва ҳангоме ки ман дар ҳаво парвоз мекардам дар хаёлам медонистам ӯ маро зад. ман медонистам ки ӯ маро партофт ва ба замин афтидам. дар ҷудо чизи аввалине ки шуморо меомӯзонад чӣ тавр афтидан то ки осеб набардорӣ. бархестам ва бо рақиб мо дӯстем. мо якдигарро эҳтиром мекунем. маро задед. ман онро қабул мекунам. шумо мебинед ки пас аз ҳар рақобат чӣ мешавад. ҷудочиён бо ҳамдигар эҳтиром бо нимхам шудан баён мекунанд. эҳтиром ин хоси ҷудо аст. дар ҷаҳон ягон намуди варзиши дигар вуҷуд надорад ки монанди ҷудо бошад. аз ин рӯ ман аз моҳрибаҳо ҳаётамро ба ҷудо бахшидам. аз дигар намудҳои варзиш ман фикр мекунам ки ҷолибияти ҷудо бештар аст. ва ҳоло ман тамом мекунам, зеро шумо мухтасар гуфтед. ман фикр мекунам ки дар ҷаҳони имрӯза мо ба тамоси ҷисмонӣ бештар ниёз дорем. вақте ки ман туро дар ҷудо барои усул меқапам, ин шуморо бедор мекунад ки касе ҳаст ки маро ба пушт партофтанӣ аст. он ба шумо ин ҳиссиётро медиҳад. ман фикр мекунам ки барои идома додан ва инкишоф додани мо арзишҳо ва эҳтиром дар ҳаёти мо ба ҷудо ниёз дорем ки ба мо имкон медиҳад ки бо ҳар як нафар ҷисмонӣ рақобат кунем. рақобате ки осеб намерасонад. ташаккури зиёд барои омадан ба мусоҳибаи мо, барои ҳамроҳӣ бо мо. шумо хеле меҳрубон ҳастед. Thank you so much for the interview. Thank you so much for coming to our interview to join us. тамошобини азиз дар ҳамин ҷо мусоҳибаи мо бо Вулат Барнес ки ба анҷом мерасад. барои таваҷҷуҳатон арзи сипос. барномаҳои дигari телевизиони варзишро пайгирӣ намоед. хайр.